Самандар, ту имрӯз баромади хуб нишон додӣ. Ту ҳоло ҳам ҷангвари бебохтӣ. Эҳсосотҳои ту чӣ гуна аст? Алҳамдулилло. Раҳмат ба Худованд барои оне ки доимо бо ман аст. Алҳамдулилло. Дана, ба ман шартнома де. Вақте ки ту пушти ӯро гирифтӣ, медонистӣ ки ӯро шикаст дода метавонӣ? Албатта ки медонистум. ба фикри худат ту диққати UFC-ро ҷалб карда тавонистӣ, то ин ки ба ту шартнома диҳанд. Конечно, ма ҳама вақт меҳнат мекунем ки барои ҳамин UFC бубурам. Алҳамдулиллоҳи рӯз бояд ма рабта баданавайд. Бо веса накарда буд. Соперник бо почти сколько 2 килограмма был. Лишних был у него. Вақте ки туро ба усул гирифтӣ, медонистӣ ки аллакай охирон сонияҳои раунд мондааст. Мураббиҳоям ба ман гуфтанд ки 10 сония мондааст ва ман ӯро пурра маҳкам кардам.